ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳ бахайр. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо намин новинкое ки ҳозир аз Дубай омадагӣ ҳаст нишон диҳам ва нархоша фаҳмонам. Агар дар хотир дошта бошед, аз ҳамино ма ваёша нишон дода будам. Дуюм сортҳои хитоиша нишон дода будам. Поёнош турдоро ва ё 700 ё 750 сомон буд. Ана ино боша ва ё вай будан хитоие. Ана ино боша бори Дубайай. Тозааш 2600 сомонай. А инаму дош бошад. Митискай Дубай хичай. Чанд сом? 1100 сомон нархи донаш. Ина бинед чиқи хушру гулако. 1100 сомони. Ина рангош. Бисёр рангошам хушру. Ами вишивка поёнош тур дорад. Дидед? рӯзои наздик бо дигар хилошам меомадай, дигар рангошу дигар гилош бо ма иншаллоҳ ки омада шумода видео карда нишон метиҳам. Ина сирхаш баъд кабуд дорад, тёмно-синеву. Ана ин гилба ҳаст. Игил тамом шида дигар рангош. Ана игил бошад дигар рангош тамом шидай. Ҳозир бо мебиёя рӯзои наздик. Фақат сабзиш мондай. Ҳозирашда зманишон тим шумода бисёр гули хушрӯям. хулоса духтаро, агар дар кор бошад, и видеорам аз бозори Корвон тарафи Пажарка 012 дуюм ряд ба навор гирифтагим. Як маротиба омада хитонам аз наздик бинед. боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда.